тамошобинони гиромӣ, ҳунари кандакории тоҷикон таърихи қадима дошта, то имрӯз бо нақшу ороишҳои мухталиф ривоҷу равнақ ёфта истодааст. Дар кандакорӣ мавқеъи асосиро нақшҳои ислимӣ, гирeh ва ҷонварнусха мебозанд. яке аз толорҳои доимамалкунандаи осорхонаи миллӣ, шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ ба санъати кандакорӣ бахшида шудааст. дар толори мазкур намунаҳои беҳтарини лавҳаҳои кандакорӣ ба марази тамошо гузошта шудаанд, ки фарогири мавзӯъҳои таъриху фарҳанг, анъана ва ҳаёти амарӯзаи тоҷиконро инъикос менамояд. кандакори маъруфи мамлакат Ҳайдаров Абдутолиб ба ҳисоб рафта, маҳорати наққоширо аз устоди худ Нуриддинов Сироҷиддин омӯхтааст. асарҳои наққош нозукона офарида шуда, ҳар яки онҳо мазмуну муҳтавои амиқро доро мебошанд. аз зумраи офаридаҳои наққош Баҳор ном дошта, соли 1986 эҷод шудааст. маркази лавҳаро наққош бо гулдон ва гулҳои баҳориву шапаракҳо ороиш додааст. пасманзараи лавҳа бо гиреҳи шашкунҷа инъикос ёфта, сатҳи лавҳа бо гулҳои пахта ва себарга кандакорӣ шудааст. тамошобинони азиз, агар шумо мехоҳед доир ба санъати кандакорӣ ва лавҳаҳои кандакорӣ маълумоти бештар дошта бошед, пас марҳабо ба осорхонаи миллӣ.